Родной, и телефон именно барои Хитай. Барои чӣ? Барое ки дизайниш ба айфона монанд аст. Ва ози агар ки пулот нарасида боша барои айфон харидана, инам арамад. Любой намуд расветкаоша дорад, дар ҳоли айфон ин намуд расветкаора бировардагӣ нест. Нигоҳ кӣ родной, чор намуд расветка дорад. Свети зард, голда деси, свети сиёҳ, тёмно-синий, свети сабз ва свети кабути осмонӣ. ва дӯстои азиз, чор намуд расветка дорад. И бошад телефони Itel A70. Памяти 256 оперативкаш 8+4 яки 12 оперативка дорад. Даже дар комплектасияш бошад ҳама чира дорад. Ягон чи камбудӣ надорад. Чихол дорад, блок питания дорад. Ози ман лучи вален чема гуфтана нишонтон бутием. Нигоҳ кунед. Ини чихол шай. Ане дар комплектасияш бошад бардори азиз. Чихел дести родной. Ина гарантийни талонои телефонай. Кабел дорад ва блок питания 10 ватта. Даже барои сим-картата бировардан симчамо дорад. Хит ки родной, барои сим-карта бировардан симчашам даже дар комплекташ мондагиай. ва нархи телефон дар момент дар магазини Реалфон 9000 рубл харидорӣ кардан мумкин аст. Если что, доставка ба ҳама шаҳрҳои ҳам Россия равам Тоҷикистон дорем. Бемол муроҷиат кардан гирем. Магазини Реалфон дар хизмати шумо. Рақаму бошад, как обычный, дар рӯи экран.